ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский дар муҳорибааш зидди Довталаб Илия Топурия прогнози аниқ дод. биён суханҳои Волкро гӯш мекунем. прогнози ман ҳамин аст ки ман ба ӯ дарси хуб медиҳам. ӯ шармгин мешавад ва суханҳои гуфтаи худро мехӯрад ва шояд ки ин оғози роҳи ӯ шавад. ӯ ҷавон аст, ба худ боварии сахт дорад, аммо ман ӯро хоксор мекунам. баъди ин кор ӯ ба худ меояд ва ҳамаи корро аз сари нав оғоз мекунад. прогнози ман чунин аст: дар якум раунд ман ӯро рӯҳан мешиканам, ана дар дуюм раунд бошад худи ӯро мешиканам, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни чемпион Александр Волкановский ва Довталаб Илия Топурия аллакай шаби 17 ба 18 феврал дар турнири UFC 298 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ана дуюм муҳорибаи ин турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Роберт Уитакер ва Пауло Коста мешавад. боз муҳориба дар вазни ним миёна Ҷефф Нил зидди Иен Гери, муҳориба дар вазни 61 кг Мераб Двалишвили зидди Генре Сехудо ва боз дигар муҳорибаҳои шавқовар. аммо пеш аз худи муҳорибаҳо мо шуморо пресс-конференсия ва муҳорибаи рӯбарӯи онҳо интизор аст. барои ҳамин дар канали мо обуна шавед то ин ки аз ҳамаи ин хабарҳо бохабар бошед. шаби гузашта журналисти машҳур Ариел Хелвани хабар дод ки муҳорибаи асосии турнири UFC 300 ки ҳама ин чизро интизор аст муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним миёна байни Ҳамза Чимаев ва Леон Эдвард шуда метавонад. агар ки худи ҳозир UFC ин муҳорибаро ташкил карда метавонистанд, пас онҳо ин корро мекарданд. Дана Вайт ин муҳорибаро ташкил кардан мехоҳад, аммо чӣ гуна ки ба ман манбаъҳоям хабар доданд мушкилиҳо дар баромади Чимаев дар Амрико аст. охирон маротиба Чимаев дар Амрико 2 сол пеш ҷангида буд ва ҳозир UFC ин корро ҳал кардан мехоҳанд, гуфтааст Хилвани. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед аз рӯи суханҳои Хилвани, Ҳамза Чимаев визаи амрикоӣ надорад ва UFC ин корро ҳал кардан ва барои Ҳамза дар Амрико муҳориба ташкил кардан мехоҳанд. аммо худи Чимаев эълон карда гуфт ки ӯ дар турнири UFC 300 баромад намекунад. ма бо ҳама меҷангам. Леон Эдвардс, Дрикус Дуплеси касе ки набошад, аммо на дар моҳи Рамазон. фикр мекунам ки турнири UFC 300 дар моҳи Рамазон меояд. шояд ки ма бо ягон кас дар Арабистони Саудӣ меҷангам. ма дар он ҷо ҷангидан мехоҳам, лекин ма дигар ягон вақт дар моҳи Рамазон муҳориба намегузаронам, навиштааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки Ҳамза Чимаев соли 2022 дар моҳи Рамазон зидди Гилберт Бионс муҳориба гузаронида буд ва ин муҳориба яке аз вазнинтарин муҳорибаҳо барои Чимаев шуда буд. ва акнун чӣ гуна ки мебинем Ҳамза дигар дар моҳи Рамазон ҷангидан намехоҳад. дебютанти UFC Бекзод Алмахан оиди муҳорибааш зидди Умар Нурмагомедов фикрашро баён кард. мо тайёрем ва барои ҳамин ин муҳорибаро қабул кардем. мо ин муҳорибаро бе ягон фикр қабул кардем. ба ман ин муҳорибаро пешниҳод карданд ва ман дарҳол розигии худро додам. 3 ё 4 сол пеш ман гуфта будам ки агар дар оянда UFC ба ман шартнома диҳанд, пас ман болобӯи рақиб муҳориба мегузаронам. баъди чанд муддат ҳамин кор шуд. Умар рақиби топ аст, яке аз беҳтаринҳо. агар ки ман Умарро шикаст дода тавонам, пас болибои ҷангвари топ 10 вазни 61 кг меҷангам. Умар рақиби сахт ва машҳур аст. бисёриҳо бо ӯ ҷангидан намехоҳанд. ӯ бо дастон ва пойҳо хуб зарба мезанад, куштини хуб дорад ва ӯ ҷангвари ҳаматарафа аст. аммо ман ҳам ҷангвари ҳаматарафаам, ман ҳам куштини хуб дорам. аз ҳамин сабаб мо барои дар ҳама мавқеъ ҷангидан тайёрем, гуфтааст Бекзод. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Умар Нурмагомедов ва Бекзод Алмахан рӯзи 3 март дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.